салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум Зафар. Ва алейкум салом. Шукр, ти сӯзӣ брат. Я бори гарамат меша барои барномаи мо дар не нафтана иштирок карданад. Барномаи моро вақти тамошо кардаги нестӣ. Не, ҳозир я бор мефаҳмонам та пеш аз барномаи бор гуфтам та я бори барои тамошобинон бигум ҳар як одам мухлисиш тамошо мекунад. Мумкин намедонам барнома 5 саволу 5 сира мисол 5 савол метем та сари ҳар як ҷавоби дуруст 50 сом не. Ман медонам ту дар пул ваҷ неда интереснеги барномае да хеле мотиватсия мешавад ё наём. Чанд суми? 50 сом. Чанд савола? 5 савол. 20 сомони ту до тра баъд ҳозир 50 сомиш кардем. Мисол агар ҷавоби дуруст 50 сом, агар наёфтӣ як сирре ки махфӣ кардаги ягон як секрета нашод творчество мебурем ҳамҷода гап мезанем сирки баҷо кардаги. Агар якташа надонам ё ки ҳамаша надонам баъд якча надонистӣ мисол як сирки дарчи бӯз мерем. Баъд бо ушаноти бо гап мезанем. 5 савола 5 сир. Мисол сетча донисти сетча надонисти та сирта гап мезанем. Тайёри фаҳмиш барномаро 100% давай. Хоб якум савол. Мақсади барнома IQ ҳар як блогера месанҷем да ба фикрам ин барномаи беҳтарина. Якум савол. Кадом сол ҷанги якуми ҷаҳон сар шуда буд? Вариантҳоро мегӯям. 1914, 1941, 1945, 2014. бе ҷавоб бе фикр. ин ҷавоби аниқтая бе тахмин. хоб ҷавоба қабул мекунем. ҷавоби шумо дурустай. соли 1914 яъни якуми ҷаҳон сар шуд. шумо соҳиби 50 сом буромад нигоҳ фарод аст гирифтанаш ай тараф. хоб дигим савол Зафар. шаҳрвандони кадом давлат аз ҳама бойтар аст? мақсад нами мардум ҳозир худ меёбам хали шаҳрванд. Тоҷико. Вариантоша фаҳмидам. Вариантош Россия, Бразилия, Китай, Саудовская Аравия, яъни Арабистон. Намеёфт варианти охирон гир Арабистон. Барои ки поям нефт ҳама нефт не Хитоиё дар аҳоли боян Хитоиё. ҷавоби шумо? Арабистон. Арабистон. Хоб ҷавоби шумо қабул мекунем. ай ҳама шаҳрвандони бойтарин дар дунё ҳама арабоянд. ва шумо соҳиби 100 сом шуде. ман боварӣ надоштам шумо ин савола медонед, балки пешаи саволаи тайёр кардам вақти офиса будам ҳама Хитои буд. ҳисоби ки бисёр чиз вай мекунанд ихтирои аҳолиш бисёра хиёласт ки пул бисёр мешавад. сеюм савол Зафар. дар дунё чанд давлати арабӣ аст? Вариантош чанд? 20-та, 32-та, 23-та, 18-та. 23-та. Чӣ ба ин меяд? Ту сразу 23 хафидӣ. Барои ки медонам. Медонӣ? Яки 20-та. Хай 23. 23? ин тахмина ё ки ту ин ҷавоб аниқ медонӣ? Истомара хеле гуфтӣ уҷа бо ма фикр дазадам. Чанд буд я борига вариантора буд? 23, 32, 18. 23. 23. ҷавоб аниқ дига намекунӣ? Не. хоб ҷавоби шумо дуруст аст. Диди. ҳисоби ки мумкин медонистӣ аёдат буромад барои ки ман тара кофтам. агар ҷавоби аниқ медонистӣ ту калат тол намекунӣ. мумкин камтар дар аёдат буромада бошад. дуруст ҷавоби шумо 100% дуруст аст. 23 давлати арабия дар дунё. мегзарем бачаҳо. ҳамаша номбар кунам? вақт менамеда. ай чандша медонӣ бугу? Не, хай далши давоми саволат. Дарози бад нашава видео. хоб
дар ҷанги якуми ҷаҳон чанд одам вариантҳоро мегӯям 30 миллион 8 миллион 2 миллион 900 000 намедонам аниқ намедонам майҷонам доҷа чанд одам мақсад таҳриқ омадаги айда ҳамин мумкин ҷаша и мумкин и дарс ама набуда хоб хай тахмина мекунад чанд я бор дигар 30 миллион 8 миллион 2 миллион 900 миллион авои чӣ бугум намедонам намедонам хоб агар нимо ҷавоби шумо уже нодуруст қабул мекунам ҳисоби ки намедонӣ нагуфтед дар дунё ҳамагӣ 8 миллион дар ҳамин ҷанги якум ҷаҳон 8 миллион одам мурдагияд хоб ҷавоби шумо нодуруст ва хоҳиш мекунем ки ягон сирри ки публика даштаги интересная махфӣ донистаги агар вай боша бугӯ хеле ягон сирри ки ҳаёти худам боша ё каре чизшидагиай халқ намедонад интересный бошад ака асон ба ҳамин интереснигиш барои ҳамин айда хене ки гуфти акай саид меа ки ман хай саргузима ҳама медонам хали неё ягон чизе ки маъмул интересный бошад ози хай ягон чи фикр кунем чира бигем мисол нашод батл тай нашод хезе 20 тай ман намедонам вообще интересный бошад нашод батл гуфти я чи боядам зад мардум намедонад нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. ман соли 2017 чемпион шуда будам. 5 батл кардаги будам. мумкин бисёриш медонад бисёриш намедонад не ки приз 1000 сомон 5 батл 200 сомони батл кардаги 200 сомони аки хеле ҳар якумиш намедонам призи ҳам батл 200 сомони кардаги призи ҳам батл 1000 сомон прикин 5 батл мо задагим мумкин 3 миллион просмотр дошта бошам мумкин 1 миллион 2 миллион общий ҳамаш го 1000 сомон вай бада хеле оз мисало хиёл мекунам ки аввал меган троечка намешнохоне ичим ба фикри ман баъди батли вай будам қати сёпа кардаги якам ё баъди якам учен ҳама мешнохтад ҳама мешнохтанд не ки ӯ вақт мо да пул дар кор набуд брат мо да мора хушрӯтар бишносанд мо бубуроем доказат кунем ки мисол дошто иҷа полия мо ҳамунҷа вақти сол якум бошдаги буд дар тоҷикистон ҳамунҷа чемпионат не 2015 бор дига шуда уш намад чемпион шуда ай да парк шуда но учен хахид нашуда тамом шуда не таки грандиозиш ҳамин 2017 шид но медонисти ки ҳамунҷа приз 1000 сомон ё 100%. хотиррасон мекунем ки дием батли райдер стёпа типа реванш кардан ранги ки доду худо медонист ки ҳар дами бояд биғалтада ҳамун батла теста хоб ӯ барои ҳам дониста 1000 сомон мумкин ҳам ё розӣ мешаванд шиша бизананд бихӯранд 1000 сомон да батло хеле батлиро зур ки буда даста обшида ё қатима ғале соперникои ма ҳамаш нормали буда 0 грамм буд стёпа буд ки буд эмигрант буд маршал хайгу маршал аку қат чӣ нишон дода натонист бо уна бародари дига хайгу хелиштега 5 батл баъд бо меғарзи қатима ғалдаги бо ҷагарани сахто бисёр будан ҷалод буд симпо буд шакур буд қатима нағалдаги ӯ мақсад ки ҳам байнда пари дар ма ҳаст ки якум батли сол ҳамҷа одамои зур буд ҳамаша интерес набуд тамошо хоб ҳамин батли грандиоз 1000 сомон ман чӣ мегӯям ки ӯ чен спонсорам набуда батло қаталон набуданд буда мо намефаҳмидем не мо чӣ надоштем мақсад қа информация бисёр надоштем нашоти пулкоркунӣ нашоти доходои ҳамое ки мисол чӣ бояд набуд финал да формула успеха чизош задагиай якта спонсор деюмаш унам галасаване кишид я овоз 3 сомон буд як қиёмат овоз шидагия чанд ин ҳазоро шидагия бо ятаи дигаш мора ягон
داغو جمعه ندیدم که رپ ها در اداره بوکمیکری ببرویان مو فینال مو را کایفتین او ما خیلی نکردیم اگه ایدری سوال پیدا شد بعد یکم کرده که هستی بعد اونجا به پول بود کنم درآمدش چیش؟ یکم بطلی کرده او به پول بود نه هیچی نداره یا نسکی بود که با همون آوردم دادمش هم بطل لیکن همون سبب شد که تراید بسیار 100% را ما قبول میکنم خب رحمت کلام برای گپی راست گفتن و یک سرت سیدی اینترست معلوم گفتن بسیاری نمیدونم سر ما یادم برمانگی بود خب رحمت کلام میگذاریم بعد چهارم سوال همین خیلی که توماس ادیسون چرا اختراع کرده است؟ یک عالم توماس ادیسون چرا اختراع کرده است؟ واریانت ها را میگیم لامپچکاره یعنی چراغ تلفن اتومبیل تلویزور همه آخران سوال تا نه بعد دیگه است این چهارم سوال 5 تا این پنجم شد با فکرم نه دیگه است این چهارم باز بود چهارم سوال چی را بوریگه واریانتش کی بود؟ توماس ادیسون این لامپچکاره کدگی نه؟ لامپ خب جواب شما درسته سراسنشتم ها بود لامپچکاره اختراع کرده توماس ادیسون خب جواب شما درسته و شما صاحبی 200 سوال شده 50 دیگه و فیلم 4 سوال درست جواب داده رسیده نه 4 تا دا پنجم شما ندونستم 4 ما ندونستم پنجم هم خب شما صاحبی 200 سوال شده یعنی بخواید امانتای انیخش میکنیم که چند ایرون برما میگذاریم با آخران سوال گوش که آخران سوال اینترسیم اگر همین سوال را یافتی این سوالی بونوسی هست به غرض بریدگیات و 100 سوال دیگه همین سوال خوش 100 چیزی سوالی از 150 اسمه؟ نه این سوال 100 اسمه اگر 50 اسمه دیگه رام ناتخ کوویند پرزیدنتی کدام دولت است؟ رام ناتخ کوویند واریانت را میگم ایندیا امریکا قرقیزستان و قزاقستان ایندیا چی وقت ایندیا؟ آخر هنگی نمای همون ایندیا قزاقستان هم میدونم امریکا را میدونم قرقیزستان نیست خب ایندیا توریه؟ این سوال درست است و ما با همین سوال اینترست مونده که نامش باید یابیده رام ناتخ کوویند پرزیدنتی کدام دولت است جواب شما درست است پرزیدنت ایندیا میباشد و شما صاحبی 100 سوال گشته و من شما 150 200 سوال برده اما ترجمه میبینیم خب رحمت کلام برای اشتراک کردن ظفر درباره برنامه چی گفتن راست شد برنامه مش نه این هم خیلی برنامه تشکیل کنه رپیرو را صاحبی پولدار میکنه میفهمه که کی چند خواه سواد داره که چند خواه خب هیچ طرق نمیشته چه که هیچ هم نباشه پنچی یاد میگه یکان وقت یکان شده یکان جا میبیو چیزا را 100 فویز خب رحمت کلام ظفر زدنو میاد پولای شما را جبس میکنه خب رحمت کلام نبایده سلامت باشی احمد یا بایده برای اشتراک کردن گب نیست بود باش